ассалому алайкум бародарои ҷон, созаи хубе? Саломатиятатон созаи хубе? Бародарои ҷон, имрӯз хеле ба ҳамаи шумо маълума 28 июн соат 5:41 бегоҳ ба вақти Москва ва 7:41 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, хеле ба ҳамаи шумо гуфта будам, подписаться кунед, колокольчик канала гирён кунед ва ҳамаатон якдонагӣ лайка биҷохед, видеои моро тамошо кунед. Бародаро, хеле гуфтем дар программаи Конвер плюс, ин як программа шумо худтон рости ман бовар надорам ки программа курси аниқ нишон мета ва мехоҳам ки шумо фикротонро дар комментария бинависед ки ҳамин программа аниқ нишон мета ё не. ва бародарои ҷон, паси обед яъне ки бегоҳ 1000 рубл 200 сомон шуд ва доллар бошад 18.91, евро бошад 17.89. ва бародарои ҷон, хеле ки гуфтам, дар банкҳои Тоҷикистон боша 1000 рубли мо 177 сомон. Бонки Миллии Тоҷикистон, Бонки Эсхата, Алифбонк, Спитаминбонк, Ҳуммо, Касхомербонк, Бонки Байналмилалии Тоҷикистон ва бонки Душанбесити ва Орионбонк. Бародарои ҷон, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад.